ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинони азиз, имрӯз бо қалбҳои саршор аз шукр ва умеди пур аз нур ҳар яке шуморо бо фаро расидани иди Саиди Фитр табрик мегӯем. иде ки танҳо анҷоми моҳи мубораки Рамазон нест, балки оғози саҳифаи нави покӣ, ихлос ва наздикӣ ба Парвардигор аст. Рамазон рафт, аммо оё рӯҳи Рамазон аз дилҳои мо меравад? оё он ашкҳое ки дар шабҳои қадр аз чашмон ҷорӣ шуданд, он дуоҳо ва он истиғфорҳо ва он лаҳзаҳои хомӯшии пур аз маъно дар зиндагии мо асар гузоштанд? иди Саиди Фитр танҳо пӯшидани либоси нав нест, балки таҷдиди дилҳо аст. рӯзи бахшидан ва бахшида шудан аст. рӯзи он аст ки бо қалби соф, пок ба сӯи ҳамдигар қадам задан аст. имрӯз агар касе аз ту ранҷида бошад, бирав дилҷоӣ бикун. агар дар дил кинае дошта бошӣ, онро раҳо бикун. зеро иди ҳақиқӣ дар лабханд нест, дар покии рӯҳи мову шумо аст. бигзор ин иди муборак оғози зиндагие бошад ки дар он Қуръон раҳнамо бошад ва ахлоқ, зебоӣ ва имон нерӯ бароямон бошад. идатон муборак бошад ва ҳар рӯзатон мисли ин ид бошад. аллоҳ таолои бузургворро дуо мекунем ки аз мову шумо қабул карда бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.